рӯзе марде ҳамроҳи фарзандаш давр гашта истода буданд. ба як нишастгоҳе менишинанд ҳамроҳ. падар дастонашро сӯи китфони писараш мегузорад ва мегӯяд: писарам, фарзандам, оё ман зур ҳастам ё ту? писар мегӯяд ки ман зур ҳастам падарҷон, ман зур ҳастам. падар ҳайрон мешавад, боз саволро такрор мекунад: писарам, оё ман зур ҳастам ё ту? писар мегӯяд: ман зур ҳастам, охир ман зур ҳастам. падар ғазаболуд мешавад, дастонашро аз китфони писараш бардошта мегӯяд: писарам, ман зур ҳастам ё ту? дар ин ҳолат писар мегӯяд: шумо зур ҳастед падарҷон, шумо? то он даме ки дастони шумо дар китфонам буданд, падарҷон, ман зур ҳастам. ва он даме ки дастонатон аз китфонам бардоштед, ман бешумо ҳеҷ ҳастам, бешумо ҳеҷ. дӯстон, дар зиндагӣ бояд ба қадри падари худ бирасем, чун падар ба монанди шамъ аст, ба мисли шамъ аст, худаш месӯзад, ба гирду атроф ба оила равшанӣ мебахшад, равшанӣ медиҳад. бо бузургон мегӯянд, падар ба монанди дарахти чинор аст. гарчанде ки ҳосил надорад, мева надорад, соягии он барои мо ягумр басанда аст, басанда. хуб, дар паноҳи худованди бузург бошед. барои ҳамаатон бар ҳоли кор комёбиҳо хоҳон ҳастем. сарбаланд бошед.